шайтони раҷим. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум меҳмонони канали ман, дӯстони ман, дӯстои меҳрубони ман, духтарҷонои ширин сухани ман. ман шуморо мехоҳам шуморо имрӯз ҳамаи моделкома нишонтон битем духтаро. рости гап чанд рӯз шудааст омадаги уже ним шаб фурӯхтем. аҳне ки ҳамеёро сёмка кунам. худоро ҳазорон бор шукронаи парвардигор. рӯзи шанбе бозор савдо хушрӯ шид бозорда. бо овораи ҳами савдоҳо будем. дига ба ҳами сёмкаам нарасидам. иншоалло духтарҷоно инами моделкор ма шуморо нишонтон метиҳам. агар ки шумо да маҳқул шидан ки заказ кардем ки да таноатон хушрӯ маҳқул шид, ҳама вақт ё уже заказ мекунем омадан мегиранд. ана нигаҳ кунед духтаро, ё киртави изоран. ина чанд намуд чанд расветкаҳанд. киртави изоран духтаро, киртави изори хебе трикотаж, ҷои любой паплинай духтаро, ҷои любой ина нигаҳ кунед маллои макакай, ана хебе трикотажи маечнияй, ҳами қамлоими хушрӯай духтаро ки бовар кунед дар танат намефаҳмӣ ки кирта дорӣ. ҳами тоза рангама паплин. паплин ами паплин тапа тайёр ҳамқаки вай хебе трикотажи маечния. И духтаро бори узбекистонай, бори фабрикаи узбекистонай, фабричнияй, качестваш бениҳоят хушрӯ духтагияй. ана размерош ай 46 то 58 мераванд духтаро. балши меркан калонан мақсад размер ва размер гире ё ки мақсад ки маламерка нестанд. беҳад хушрӯ духтагия нигаҳ кунед духтаро чӣ хел хушрӯак духтагия аккуратна духтагия бори узбекистонай духтаро хебе трикотажи узбекистон. ина изорошу қатиян 46 ба 58 1500 сумиян духтаро. бо зангам бизанем, бо чақчақ мекунем, гап мезанем. мақсад ки шумо медонед ки апай шуморо ҳеҷ вақт хафатон намекунам. зангам бизанем, бо маслиҳат мекунем, гап мезанем. сад ма бисёр ёру дӯстои бисёр, гуноҳҳои бисёр, шиносои бисёр, духтарҷонои бисёр ёфтагӣ ма ютуб ҳар рӯз гап мезанем. ана духтарҷонои ман нигаҳ кунед расветкора. диде ина тёмна синенькияй глакой майда майдаи рамашка дора. ана ёро уже ма пас 6 то фурӯхтам, не ки бо мақсад ки заказ кардагем. ина изорш қатияй духтаро, ҳамаш изор қатиян. диде ҳамиқа качестваш хушрӯай маечнияй бениҳоят хушрӯ. ина нигаҳ кунед. иё инамё ина хел мекунам. инамё расветкои ваянд киртави изоршу қатия, киртаву почашу қатия. размер ба размер мераванд духтаро. ина ёш киртакои ваянд. ана ёшам узбекистонанд духтаро. ана ёш мераванд чи размерои ай 46 то 60 мераванд. ана иём ҳами хебе трикотажи маечниян. ана иём бори узбекистонай духтаро. манам мақсад ки ина ҳозир нишонтон метиҳем. одам бисёр шудааст духтаро. ина сеюм бора сёмка мекунам, сеюм бора то занг мезананд, то як кас меоя. мақсад ки хай мақсад мебина ки сёмка дорам, не ки месташ дард мекунад. чӣ хел кунам? ду бор шудааст. ана сёмкама қарор додам. инамира ҳозир те шуста шумо да сёмка мекунам духтаро. бибине баъд вай мекунем. инамё хебе трикотажои маечни узбекистона хушрӯи ҳастанд духтаро. качестваш бениҳоят хушрӯай. баъд ваян фабрика духтагияй, фабричния духту дӯзаш ҳамиқа аккуратнияй духтар ё хушрӯак да. мақсад хели чапочлеб нема, фасон хушрӯ духтагияй. ина расветкошу духтаро бине чӣ хел расветкои хушрӯа. ина глакоша бине, глакои ина тари фасони ина хели иёра бине. ина иё уже размерои иё мераванд духтаро ай 46 ба 60 ки боша 60 да 62 мега духтаро. барое ки иё ваян маечниян, мақсад хебиян, баъд мулоимакан. да танаи одам ира бине чӣ хел хушрӯакан духтаро. ҳа мақсад да танаи одам ҳис намекунӣ. не качествоша бине. расветкош беҳад бисёрам. просто ман успеват намекунам расветкои иёра барои шуморо нишон битема. не ки вай 1500 сумӣ духтаро. бо зангам бизане, мақсад бо маслиҳат мекунем. 1500 дан ё духтаро мана нигаҳ кунед.
занг мизане, ма хушру нишонтон метием ай пеш. Як не чихал хушран духтаро. Светоша диди? Ина. ҳозир ман ҳамиёро нишон медиҳам. Бояд чизи дигар уро баъд бо сёмкатон мекунам, ё ки имрӯз, ё ки пуга. Ҳозир савдо одам бисёр шидааст, хариду фурӯш бисёр шидааст. И язнату ғирғир дора, мега вақти сёмката ёфтай, биё тез савдо кунем да. Ин хиш савдоай да, мардаки ма хиш савдоай. Бачаи ба баракатай, бачаи намозхона, иншоалло дастуш ба бараката. Ма дер меом духтаро ҳамин меоя кушода мекуна, бисмилло гуфта контейнера то меом ки худоро ҳазорон бор шукрона савдо кардааст. Вақтакаш хиш мақсад медуна ки меоя, мақсад даволни ҳама каса. Ина духтарҷонои ма ки боша, ина нигаҳ кунед дидея. Ана ки бо ихели янм ҳастанд, боз мо шумо да нишонту метиҳем духтаро. Ина ихели киртакои ғавсаканд. И киртои ғавсат бисёр омада буданд. Уже вай шукам роишон кам, ҳами 3 упаковкаи дига мондагиай 46 ба 60, 46 ба 60, не 46 ба 58. 46 ба 58. Я модели дигам буд, у тамом шид, у ба 60 буд. Инаям ғавсе духтаро. Ина нигаҳ кунед, ихели вай дора, замочек дора, баъд тканиш зима ҳай. Ғавси ира диде драповиай. И тарафшам ина нигаҳ ки солнышка воре мерава. Поюнакша диде, ихелиай. Ина. И ғавсай духтаро. Ира оптам сразу заказ кардан, бурдан. Рости гап 3 упаковкаи дига мондагия. Ина ми 3 расветка, 3 упаковка мондагия. Бисёр заказ кардаги будам. И ё па вай будан. Пад заказ будан, оне ки хушру рафтан. Мақсад ки бо заказ мекунам, бо да ҳами ҷа мефурӯшам, да бозорам мефурӯшам. Ина остинакошу сиёҳ буда, ина сиёҳан остинаошу. Ана иҷашу замочек дора духтаро. Ина пуштакаш ихелай. Ина пуштакаш духтаро. Пуштакаш духтаро, ина диде? Види, тамошо кун ина. Не пуштакош. Ина пушташ. Тканиш драпай, драпи зимистунай. Види. Тамошо. Чӣ мегуфт? Тавизора не. Вақте неёфтам ки ана чӣ кунам. Ҳозир ина духтарҷоно. Ана. Ка ана чиёш вай? Ай 46 то 58 мераванд, хебе трикотажан, ҳанги паплинан. Қамлӯи ма ки хушрӯи ҳастанд ки аҷоибота 1500. хушрӯи ҳастанд, не зоракошу тоза нигаҳ ка. Размер ва размер мераванд, не ки кушодтараканд. Ҳами да ҷои любой паплин имлӯи ма ки ира диди? Як аҷоибот хушрӯа. Инам хеле. Ана духтарҷонои ма ки боша, ина расветкоҳошанд, расветкои ғавсако. Ина ман мта кашолшу кардам ростига. Ана. ғид дора ки ай сар видео накардам. Ина ҷонинои ма. Ина мардакам ғид дора, харидоро омадаисанд. Мега ки тут намиёй, сар бар вақт намиёй. Ана сёмка намекунӣ. Ҳаяка мо худо разорун бор шукрона ҳастай одаме ки савдо куна. Ина ман меём ба корубори интернетам и ба корубори савдои худаш. Ё киса доранд духтаро, диде? Бо киса доранд. ҳам киса доранд, ҳам ваян. Ина нигаҳ кунед, чӣ хел хушрӯака. Хеле кашолаш кунам. ҳозир духтарҷоно, ман ҳамиёро ана ита кунама. Ана ира деҷа кашол куно. Ана нигаҳ кунед духтарҷонои ма ки бошед. Ина. Ҳо дамуҷа битоли биско. Ана нигаҳ кунед. духтарҷоно, дидеа? Ина хеле замочек дора, ғавсакай, тканша диде чӣ хелеяй. Ина остинакошам остинои ина хеле сиёҳакана, ба вай ғавсай, ишам ғавсай. Ишам ткани ғавсай. Мақсад зима ҳай. Инаҳа. Ина тканша диде, олбисто анчи қафо. Ай поёнш. Ина. Духтаро, ҳамира бурам тапқамаша. Инаҳа. Качествоша диде духтаро? Чӣ хел хушрӯай. Ана ваяй. Ина иҷа ҳастама.
ана духтарҷонои ма ки боше ина нишонто додам. Инами се расветка ҳай. Ина се расветка ҳан ё қариб вай як 10 упаковка заказ карда будам, ё пад заказ тарафи Сибир рафтан духтаро. Инамиё расветко ҳан ё тарафи Сибир заказ кардем, гуфтем хайко бибинем, я се упаковкаи дига мондаги, я 60 дунаи дига ҳастак айҳамиё. Дигаҳ кунем духтарҷоно. Инамиё киртой драпови зимистуна. Ёра я духтарак заказ кард, гуфт ки апа ҳами кирторо я вақто мо мефрӯхтем, вақти чӣ буд, ана тирамоҳӣ буд. Баъд гуфт ки ҳамира заказ кард, гуфт ки зимистонаша бидӯз барои мора, барои Сибира. Баъд духтем духтарҷоно. Ина марҳамат. Ина нигаҳ кунед чӣ хел хушрӯан духтаро, ғафсан. Ина вай доран, киса доран, дрозан, и тарафшу хелӣ меравад. Нигаҳ кунед чӣ хел хушрӯ меравад. Ранги солнышка меравад мақсад кушода кан. Инами духтаро инамиё ҳам. Диде? Ина марҳамат. Инамиё киртоҳое ки ҳоли бо ҳасте боли бо сёмката мекунам пагар духтарҷоно. Инамиёра мо гуфтам барои шуморо нишонтон битиём. мақсад агар кирто маъқулту шава, фабрикаи худмонаи заказ карда фрӯхтан мегирем духтаро. На киртоҳои киртаву почаи хеби трикотаж размерои 46 ба 58, большая мерка, дар ҷои любой поплин, дар ҷои любой гузаштам ги мардакҷон, қаду қомати ту ба дар қаду қомату садқа гузаштам ги. тура мумкина ҳама ҷода бигзарӣ, хам накуд қада. Ина хеле духтарҷонои ма ки боша, ин мардаки ма бо сарша хам мекуна, мана ғам наметия дар қаду қомати ту ҷонам. Ина нигаҳ худованд ҳама қаду қомат метия. Ина як гуноҳта дидан духтаро. Хай ки чикор кунем? Ин мардакои тоҷик ки мо ҳамаш носкашан, чикор кунем? Ина носа кашич, моду сиёмкаши, чӣ хелш кунем охи? хай нашава характероша алиш кунем. Ина ҳам хеле ҷон. Ина духтарҷонои ма ки боша, ина марҳамат. Бо чизе ки дар кор ту боша, бо нишонто метим. Ина ҷони ма, ҷони апоҳош, ина духтарои ширинсухани ман, духтарои ба баракати ман. Ина барои шуморо я сухани, я зангзании шумо 1000 ба ман 1000 тилло. худоро ҳазорон бор шукрона. худованд терни ризқу рӯзии одамизод метиҳад. аи зиёд духтарҷоно зӯрам бизанӣ намеёвӣ, гуфти гапзан бихоҳиам намеёӣ. ҳамин чанд қисмат парвардигор навистагӣ боша, ҳамун рӯз ҳамуқа савдо мекунӣ. ҳазорон бор шукронаи худо, савдому хушрӯай дар ҳамин дукони ба баракати майдааки худам. худоро ҳазорон бор шукрона парвардигор назарш кардагиай. майда майда савдом пеш рафтаисаст. ками беғам духтарҷоно, ҳазорон бор шукронаи парвардигор. зангм зане духтаро, ҳамон моменте ки ман набардоштам духтарҷоно, бидуне ки ё ки вақти намозай, ё ки клиентай, кадом вақте ки боша бо занг заданам бигире, ман любое время дар хизмати шумо. ина ёро ҳозир ман ҳам хеле мекунам. як бора ки дига бо ҳамин киртакҳои дигариё ма сёмкату мекунам, ҳамта сарима нишонто метима. ой инаи дистам то беғалтида. инаи ман мира биги ки уфтода баъдиш мекунам. духтарҷонам така сол кунем, я бори гамҷака духтароро нишон битем, баъд бо киртое ки наве ки омадам бо ворам нишон метем. ина духтарҷонои ман киртоҳо як бори дига. ина 2G23 дроб 1B. ина ниҷа биёин духтаро, касе ки дар корай занг бизанем, маслиҳат мекунем, почтора рӯӣ мекунем. касе ки мехоҳа биёя бибина, касе ки мақсад ки вай
дур боша роишу мекунам. Духтаро посилкаҳои бисёр гирифтагиянд, хирсанданд, доволнянд. Ҳазор бор шукронаи Парвардигор. Моли ман моли мақсад вай нест. Чизе ки боша ман мегум тон духтаро. Ине ки ай Ӯзбекистон омаданд, бори Ӯзбекистонай мегум. Чизе ки ай Турция ине хебиом ай турецкиянд духтаро. Не хебе трикотажом турецкиянд, медуни? Ина медуни. Ине хебе трикотажом турецкияй. Ина. Иё турецкиянд. Ине ки турецкия мегум ки турецкиянд духтаро. Ина. Вай чизе ки Ӯзбекистонай мегум то ай Ӯзбекистонай, чизе ки ай Бишкекай мегум то ай Бишкекай, чизе ки ай киҷои боша, моли киҷои боша, ман мегум тон качестваш киҷоа. Ина ё духтаро ки турецкия, ман мегум то ки турецкия. Ина духтарҷонаи ман ки боша. Ака чихеле ки вай ту мекунам, чӣ накунӣ. Мақсад чихеле ки сёмка ту мекунам, бидуне ки ҳами боро ҳастанд. Ина ё бори хебе трикотажои Турция. Ҳам вақт сёмка кардам, нишон ту дода будам. Ё турецкия. Ва ё ина ё Турция. Ина ё турецкиян духтаро хебе трикотажа. Турецкиян духтарҷонаи ман. Ана ки ана мо вақти аз онҷа духтаро мешунем, то аз он тамом шудана тарҷомаи ман баъд гап мезанем. ози аз он тамом шава духтарҷонаи ман бо дигар